сар зарба мезанад. ба ҳар ҳол ҳамла идома меёбад ва мо зарбаи задаи Эҳсони Паншанберо мебинем ки ту аз паҳлӯ ва бубинед чӣ гуна фурсати беҳтарин пайдо мешавад. Вазъияти хатарнок аст. дар ин ирсоли ту ба Суюв ва бубинед ки боз як кӯшиши дигар ва ин бор акнун зарбаи рост буду дарвозабон Денис Руслан Хайлоев. баъдан бубинед чӣ гуна мубориза бурда комёб шуд. идомаи ҳуҷум Махсумов ирсоли ӯ зарба бо сар ва Эҳсон Шервони Мамбатшоев паси ҷавобӣ дод ва фурсати беҳтарин барои дастаи Истиқлол бо Мирбек Ҷурабоев. Табрез Исломов зарбаи ӯ ва дарвозабон ин ҳолатро бартараф мекунад. рӯзи 13 июн буд. шонс барои дастаи Равшан. вазъияти хатарнок аст ва дарвозабон чӣ гуна наҷот медиҳад. ирсоли навбатии туп ва бубинед ки чӣ ҳолате ба миён омада истодааст. баъд аз даста омадан дар маҷмӯъ 7 нафар. фурсат ҳаст барои Самиев. инҷо акнун зарбаи ӯ ва дарвозабон бартараф мекунад. ирсоли навбатии туп. бале воқеан аз майдон хориҷ карданд Дмитрий Черишевро. пас медиҳад инҷо ба Муҳаммадшарифи Саидхоҷа. ин партофти Муҳаммадшариф натиҷа надод. бале шонси навбатӣ барои Истиқлол пайдо мешавад. бисёр зебо бозикар Эҳсон. паси ӯ ба Шаҳром Самиев буд. медиҳад акнун Рустам Соиров. зарбаи ӯ ва дарвозабон ин дар асаи байналмилалӣ дифоъ мекунад. ирсоли туп ба дохили ҷаримагоҳ сурат мегирад. вазъияти хатарнок аст. зарба ва гол. ҳисоб кушода мешавад дӯстони гиромӣ ва тавре мо мебинем Истиқлол дар ин бозии ҳассосу бисёр муҳим партофти тупро анҷом медиҳад. ин бор низ ҳамин тавр шуд. ирсоли бисёр хубу дақиқ кунҷи наздики дарвозаро холӣ мегузорад дарвозабон Ҳусниддини Маҳмадалӣ ва зарбаи дақиқи Фране Икич ба он оварда расонид ки мову шумо голи дастаи Истиқлолиҳо аз ин ҳолат истифода бурданд. хуб рафти бозиро манъ мекунад довар ва баъд аз он садои ниҳоии уштаки ӯ баланд мешавад. ин бозии бисёр ҳассосу муҳим ва ҷаззобу диданӣ классикои футболи тоҷик бо иштироки Равшан ва Истиқлол хотима ёфт. голи ғалабаовари Фране Икич дар дақиқаи 5 иловагӣ